Ассалому алайкум, дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 26 июли соли 2025 навор кардам баҳри шумо. бовар дорем ки навори имрӯза ба шумо бениҳоят маъқул мешавад. бисёртар автомобилҳо Астраев хеҷбекҳо зиёд ҳастанд. хоҳишмандам аз аввал то охири навора тамошо кунед. меҳмонҳо ҳатман дар канали мо обуна шавен ва барои реклама кардани мошин, хонаву замин, молу маҳсулоту техникае ки имрӯз пешкаш мекунем бошад, дар WhatsApp муроҷиат кунед бардоро. мегузарем ба илони якум. гапа зиёд намекунем. хулас илони якумон чие? Як дона Opel Astra F ки соли 1997 аст, дар ноҳияи Ёбон айни ҳол қарор дорад, дар совхози 4 мега бардоро. мотори 1.6 бензини холӣ, коробка бошад механика, бо нархи 47000 сомонӣ. биненака 47000 сомон ҳаст, боз муомила дорад. ҳуҷҷатҳо, дар масъалаи ҳуҷҷат агар гирем, то моҳи декабри соли 2025 ҳуҷҷат дорад. дӯстон, марҳамат, тамос гиред. рақамҳои русӣ ҳам дастӣ ва ҳам WhatsApp яка мондагӣ. мошин айни ҳол дар ноҳияи Ёбон аст. утилизатсия дорад, чашкҳо варид надорад. дӯстон, краска нав тоза, яъне ки дискаи рамашка, 4 баллони 80%, мотор, коробка ва ходовӣ ҳамаш тупча кардагӣ бардоро. ҳуҷҷат то моҳи декабр. задагӣ пусидагӣ ягон ҷош хуласи гап нақс надорад. ҳамин рақамҳое ки дида истодаен охири 6451 ва плюс 715 сар мешавад. аз номи канали мо занг бизанед. мошин бениҳоят тозае бардоро. агар хитон диден дига таъриф кардан ҷо шарт нест. ба дуюм эълон мегзарем. дӯстон, эълонҳо зиёд ҳастанд. хоҳишмандам аз аввал то охира тамошо кунед. ягон мошини ба нархи навои дастраси худ ба таби дил меояд бардор. хуб, Opel Astra F соли 1991 айни ҳол дар шаҳри Душанбе аст. мотори 1.6 бензини газ. ӯ хеҷбеке ки пештара гуфтем бардоро, танҳо бензин буд. и бензини газай. коробка бошад механика бо нархи 20000 сомонӣ. тамос тариқи WhatsApp рақамҳои 907 91 95 41. дӯстон, марҳамат, занг бизанед. ҳуҷҷатҳои солона дорад. литсензия барои такзияни ҳам ҳаст. мошин 100% тайёра, срочно бояд буфурӯшаш мегам. харидор бошад, ма аз наздик омада боз проверка кунед. ба сеюм эълон мегзарем. дӯстон, Opel Astra F соли 1992. соли 1992 дӯстон, дар шаҳри Истаравшан аст. айни ҳол мошинча сабсафеди тозаи хушрӯ бардоро мегирем, фақат ҳай мекунем. мотори 1.6 оддӣ бензини газ аст. дӯстон, хуб, утилизатсия дорад, техосмотр дорад бардоро, бо савдои хуб карда мешавад. нарх навош 18000 сомонӣ. автомобил 92 сол. занг бизанед. дар кузофи универсал аст. тамос тариқи WhatsApp рақамҳои 927 12 27 82. дӯстон, марҳамат, касоне ки харидор бошанд. барен дӯстон, аз наздик бибинед. исусия проверка кунед. агар ки маъқултон шавад, ба таби дил бошад, баъд харидор кунед бардоро. хоҳишмандам аз шумо. беҳудаву баҳуда занг назанед. ба эълони чорум мегзарем. дӯстон, эълони чорумон Opel Astra F. ирам соли 91 аст. дӯстон, хеҷбекча. хулас дар шаҳри Душанбе аст. мотори 1.6 не, моториш 1.5 ира. гуфтамонтон, иам холи бензин аст. дӯстон, автомобиле ки дар моториш газ бензин аралаш набошад, мотори ё бениҳоят мотори хуб мешавад, яъне ки шумо мотор карда намегарден. ҳуҷҷатҳо ҳастанд, гуфтамонтон мардоро, дар ҳолати бениҳоят хуб аст автомобил. акам медонед ки каматам краскатара буре. 22000 нархи автомобил. тамос тариқи WhatsApp рақамҳои TCL 935 30 34 90. занг бизанед, фақат харидорҳо бошад. агар хоҳишмандам аз шумо, касе ки харидор набошад, занг назанад. инак мегзарем ба эълони панҷими имрӯзамон. эълони панҷумон чия шербачо? ҳаматон агар аз ғарибӣ тамошо карда истода бошед автомобилҳои моро, яъне ки чизе ки ман имрӯз баҳри шумо пешкаш мекунам, хоҳишмандам нав омада бошед, подписатсия кунед канали Авто ТВ.
همین گونه автомобил های ارزانتر و با صفت نصیب باشه هر روز پیشکشتون میکنه. شما یک روز نه یک روز با تبدیلتون میبینید. خواهش مندم آبونه شدن فراموش نکنید. اوپل استرا اف سالش 1993 در شهر حصار است. در حصار جان мотор 1.6 бензин газ салонш хатон бинед дӯстон. коробка бошад механика. нархи автомобил средний аст, бад нест. 93 сол 19000 сомонӣ гуфтеста якамон. ҳозир дар мошин бозор хеле нарх айни ҳол намеёяд бардоро. ака бошад ҳаст як танимта. неки канали автотоя бардоро ҳар рӯз нам хеле бозорай. дар канали мо ҳама хеле чизҳо вомехӯрад. хуб бекор мондем бадроен канала тамошо кунед. хона мошин зиёд аст дӯстон. тамос тариқи WhatsApp рақамои 911 010155 занг мезанем. ҳуҷҷатҳо ҳастанд, ҳуҷҷат дора, боз савдо мешавад. ба шашм эълон мезанем дӯстон. ба эълони шашми автотоя мегзарем. Opel Astra F ирам солиш 1992 дар шаҳри Душанбе аст. айни ҳол мотор 1.6 бензини холи. пештарак шумо гуфтам ки мотори гази бензин аралаш бошад. чӣ хел танҳо бензин бошад, чӣ хел аст? танҳо бензин аст дӯстон. коробка механика. нархи навои автомобил 18000 сомонӣ. 18000 сомонӣ нархи автомобил. умуман масъала намехӯра мега автомобил. тамос тариқи WhatsApp рақамои 918 45 29 29 занг бизанед. мотору коробка гарантия қатъӣ. тамоман масъала намехӯра. срочно баъд фурӯш мега автомобила бардоро ҳуҷҷатош бочидаги ирам кам боз ба назар бигирехтон. ба эълони ҳафтум мегзарем дӯстони азизу арҷуманд. Opel Astra F солиш 1994 дар ҷайҳун аст, яъне ки дар қумсангир. бародарое ки дар ҳамон тарафҳо бошед, агар ина автомобил бари шумо 94 сол. дӯстон ҳолати мошина хитон бинед. састаиш аст. стойкаи мошина бардоро фигураша бинед чӣ хел аст. мотори 1.6 бензини газ аст. коробка бошад механика. 22000 сомонӣ нархи автомобил. мошин нахаду аст. нахаду мошин ҳай мекунӣ фақат тамос тариқи WhatsApp рақамҳои мегафону дастию WhatsApp яка 907 92 20 27 марҳамат занг мезанед касоне ки харидор бошад. агар бениҳоят ҳолати хуб, салоншон тоза. ба эълони ҳаштум мегзарем. Opel Astra F соли 1993 дӯстон дар шаҳри ҳисор аст. автомобил як дона нақс дорад. нақсаш чия бардоро ҳозир бо хитон мебинед. нақсш ҳамае ки камтарак хеле задаги дора бараш. ҳозир тарасм боз намоён мешавад дӯстон. бензин газ мотори 1.6 дар ҳисор аст. 93 сол. механика коробка. 22000 сомонӣ нархи автомобил. тамос тариқи WhatsApp мегафони ака занг мезанед. эна бародаро диден назди балон да ҷош пачахшидаги 907 18 13 79. касоне ки харидор бошад ҳамин рақамҳо да занг мезанед ки рафта аз наздик бибинед. чашкош сӯзай мега бад нест. ба эълони наҳум мегзарем дӯстон. эълонҳо зиёд ҳастанд. анаи эълона бениҳоят бисёртар, яъне ки бонувон нағз мебина. хеҷибеки краскаш сарх. Opel Astra F солиш 1993 дар Душанбе аст. бародаро салоно бинехтон. и тозагии мошина бинен, и каткут. хуллас бензини газ аст. коробка механика. нархи автомобила ҳам бад нест. якта нақс дора. нақсаш ҳамин ки дӯстон 17000 да мегирӣ ва яктага ҳуҷҷат мекунӣ тамом омин. дига ягон расход не. тамос тариқи WhatsApp рақамои 988 94 94 05 занг мезанем. ба фикрам ки обши ҳами автомобил 21 ёки 20000 да қатъи ҳуҷҷаткунияш меғалта. дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. мошинча тоза ҳами қаки ҳуҷҷат надорад. ба даҳум эълон мегзарем дӯстон. Opel Astra F сафеда бинехтон. хеҷибеки сафед дӯстон. 1994 солаш дар Душанбе аст. мотори 1.6 бензин коробка механика. 22000 нархи автомобил. тамос тариқи WhatsApp рақамҳои мегафон 975 23 охириш 4 мотори коробка хадои ҳамашта 100%.
гарантия метамега бо плюс ҳамаи ҳуҷҷати солона дора, утилизатсия ҳаст. занг бизанед касоне ки харидор ҳастанд. ба эълони 11 мегзарем. дулан ба мо пешкаш кардан. ма имрӯз баъри шумо гирифтам, рекламаш кардам дӯстон. дар ноҳияи восеъ аст, утилизатсия дорад, ҳуҷҷатҳо ҳастанд дӯстон. ба ягон мамоният дар инҳо бисёртар барои гӯшт амхели чизора савдо кардан бениҳоят қулай аст. солаш 2012 рақамҳои 988 44 44 39 рақамҳои дигариш боша, охираш 49 ваяш боша, аввалинаш 32, дуюм рақам охираш 49. анами қаразнца дора. 988 44 44 32, дуюмаш 44 44 49. ватсап ва ҳам дастияка. марҳамат занг бизанед. бо нархи 155,000 сомонӣ акамон мешинабо қаттон суҳбат мекунам. дӯстон хоҳишмандам, касоне ки дар канали мо нав омадан, подписатсия кунед, лайкора бизанед. аз шумо ягон чиз намерава. хоҳишмандем барои ин чунин реклама кардани мошини хонаву замина, мол масло, техникаи хуб дӯстон, метавонед ки дар рақамҳои мо муроҷиат кунед. мардуро ҳам ватсап ва ҳам телеграм ҳаст дӯстон. ба шумо ташаккур мегӯм ки то ҳамин дам бо мо будед, яъне навори маро тамошо кардем. мардуро ман аз ин бениҳоят миннатдор. то наворҳои оянда худованд ёр мададгортон бошад дӯстона. паноҳтон ба худока. фаромӯш накунед лайкора дӯстон.